Мана Дилрабохон, ба диёри пурфайзи мо ҳам соли нави мелодӣ ташриф овард. Дуруст гуфтед, Фаррухҷон. Биёед, дар ҳамин лаҳзаҳои фараҳбахш мардуми шарифи Самарқандро бо соли нав табрик гуфта, барояшон ниятҳои нағзу неки худро иброз дорем. Дӯстони азиз, дар соли нав ба шумо азизон омад, ба кисаатон даромад, ба дилҳоятон орзую ҳавас. Худо нигаҳ дорад аз суҳбати нокас. Бошед мудом шоду хандон, хонадонатон бошад доимо чароғон, бемор нашаванд одамон, бекор ҳам намонанд духтурон, мошиндорҳо шаванд бисёр, ба ГАИ-ҳо ҳам кор дар кор, нест шавад насия залог, дар вақташ спорем налог, ба оилаҳо хоҳем бахт, ба ҷои пластик пули нақд. Бошед мудом хурраму шод. Соли нав муборак бод. Соли нав муборак бошад, азизон.